душманони ислом бар зидди ислом ҳатто аз замонҳои пеш мубориза мебаранд. онҳо ҷангидаанд бо пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам ва одамонро аз ӯ тарсондаанд. онҳо кӯшиши бадном кардани исломро доранд. онҳо ҳатто аз замонҳои пеш дар байни мусалмонон бар зидди якдигар буданро даровардаанд. онҳо кӯшиш карданд истифода баранд мусалмонро, то ки дигар мусалмон бар зидди ин мусалмон биҷангад. оё нашунидаед ки чӣ кор кардаанд яҳудиҳо вақте онҳо омаданд ба маҷлиси қабилаҳои Авс ва Хазраҷ, ёдоварӣ карда ба онҳо ҷангҳои дар замони ҷоҳилият мекардаашонро, то ин ки онҳо боз бар зидди якдигар биҷанганд? оё нашунидаед он мунофиқеро бо номи Абдуллоҳ ибн Убай ибн Салул вақте ӯ дар байни мусалмонон душманӣ ва ҷангу ҷидалро бедор кард ва онҳо дод мезаданд? якеаш мегуфтанд мо ансорием, дигараш мо муҳоҷирем ва ҳамаи инро онҳо ба як мақсад карданд, то ки аз дарун барҳам диҳанд исломро ва то ҳол кӯшиш барҳам додани онро доранд. ва ҳоло ҳам душманони ислом кӯшиши барҳам додани ягонагӣ ва муттаҳид будани моро доранд, то ки баъдан онро бо ҷанг ғолиб шаванд ва ба фирорӣ табдил диҳанд. онҳо дар як давлат ғолиб шаванд, дар дигар давлат мағлуб мешаванд. агар дар як давлат одамонро аз Қуръон дур созанд, одамон дар дигар давлат ба Қуръон якҷо мешаванд. онҳо дар як давлат аз ҳиҷоб дур созанд, одамон ҳиҷобпӯширо оғоз мекунанд дар дигар давлат. ва агар онҳо як муддати кӯтоҳ моро аз ақида ва динамон дур созанд, лек мусалмонон боз ба дин бармегарданд дар ҳар фурсати муносиб. коммунизм мубориза бурд бо мусалмонон тӯли 70 сол ва ба қатл расонид тақрибан 20 миллион одам, мусалмонон ва ғайри мусалмон. ҳатто баъди оне ки пояҳояш устувор шуд, баъди 73 сол ӯ барҳам хурд ва баъд мусалмонони Русия баргаштанд ба динашон ва масҷидҳояшон ва аз байни онҳо пайдо шуд олимон, ибодаткунандагон ва тақводорон. онҳо бар зидди ислом бо чунин усул мубориза бурда наметавонанд. онҳо кӯшиш карданд то ки диққати ҷавононро ба мубориза бо мусалмонон ҷалб кунанд. истифода бурда ҷоҳилии онҳоро, ҳарорати онҳоро ва ҳисси ватандӯстии онҳоро бедор карда, то ки дар онҳо шакку шубҳа пайдо шавад ва онҳоро истифода баранд бар мубориза бар зидди ислом.